салом ба якоякатон бинандагони бениҳоят гиромии радио Зудӣ. умедворам хубу хушед ва омодаи шунидани ахбори тоза. соат ба вақти прагада ва дар Москав 12 аст. ман Шалои Гулхоҷа дар чанд дақиқаи дигар чун ҳамеша бароятон хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳонро мерасонам. ба суолҳоятон ҳам посух медиҳам вобаста ба роҳу марз ва овозаҳо атрофи кушода шудани масҷидҳо дар Тоҷикистон. Владимир Путин президенти Русия ваъда додааст ки бо ҳамтоёни хориҷиаш масъалаи нарасидани муҳоҷирон дар Русияро баррасӣ хоҳад кард. Дар ин бора Путин рӯзи 23 декабр дар ҷаласаи шӯрои давлатӣ ва шӯро оид ба рушди стратегияву тарҳҳои миллӣ таъкид намуд. Ӯ гуфт, бояд ин мавзӯъ баррасӣ шавад ва ман онро бо президентҳои давлатҳое ки муҳоҷиронашон ба Русия меоянд дар миён мегузорам. Ба таъкиди президенти Русия зарур аст ки бехатарии муҳоҷирон дар сохтмонҳо таъмин карда шавад. Барояшон бояд имкон дод ки пул кор кунанд ва ҳам бахши сохтмонӣ пешрафт намоянд. Чанде пеш маҳз дар ҳамин ҷаласа ноиби сарвазири Русия Марат Ҳуснуллин дархост карда буд ки мушкилоти камбуди нирӯи корӣ дар соҳаи сохтмон матраҳ шавад. ӯ аз ҷумла гуфта буд ки бинобар пандемияи коронавирус дар 6 моҳи аввали соли ҷорӣ ба истифода додани биноҳои нави истиқоматӣ 10% камтар шудааст. Дирӯз вазорати корҳои дохилии Русия дар суҳбат бо Известия гуфтааст, қувваи корӣ дар манотиқи мухталифи Русия аз 20 то 50% коҳиш ёфтааст. طبق معلومات رسمی تا ماه نوامبر امسال حدود 1,880,000 مهاجر در روسیه مشغول کار بودند، در حالی که سال گذشته این نشان دهنده 2,350,000 نفر را تشکیل میداد و همان گونه که میبینید خیلی آمار پایین رفته است و این شب روز نیز هزارها مهاجرین تاجیک در تاجیکستان منتظر آن هستند که کی راهها باز میشوند و آنها برمیگردند به روسیه برای کار. بینو با خبری رسانه‌های استرالیا، پلیس فدرالی این کشور عبدالسلام ادین‌زاده دانشمند 52 ساله توجیک را روز 22 دکبر در خانه‌اش دستگیر و به ترغیب و تشویق تروریسم گناهکار کرد. ادین‌زاده تا 15 январи соли оянда дар боздошт мемонад. вай ба нашри матолиби ифротгароёна дар интернет гумонбар аст. назари худи ӯ ва вакили мудофиааш феълан дастрас нест. намояндагони полиси Австралия мегӯянд 10 моҳ пеш таҳқиқро дар бораи Одиназода шурӯъ карда буданд. баъд аз он ки ба гуфтаи онҳо донишманди тоҷик дар интернет видеои даъват ба хушунатро гузошт. ҷумла Скотт Ли, намояндаи полиси Австралия, ба расонаҳои кишвараш гуфтааст, муфаттишон барои ҷамъоварии далел дар мавриди боздошти Абдусалом Одиназода садҳо соати худро сарф карданд. 2 соли пеш мақомоти Тоҷикистон Абдусалом Одиназодаро ба даъвати оммавӣ барои сарнагунии ҳукумат ва даъват ба ифротгароӣ тавассути интернет муттаҳам карда буданд. аммо дар чанд мавриде ки Одиназода аз раҳбарони ҳизби ҳоло дар кишвар мамнӯи наҳзати исломӣ танқид кардааст, саҳифаҳои наздик ба ҳукумати Тоҷикистон наворҳои ӯро бознашр ва аз худи ӯ ситоиш намуданд. Одиназода 17 соли ахир дар Австралия зиндагӣ мекунад. дар аввал баҳсҳои ӯ дар шабакаҳои иҷтимоӣ бештар атрофи забони форсӣ ва ҳуввияти тоҷикӣ буд, аммо баъди он ки Тоҷикистонро тарк кард, ақидатан тағйир намуд ва дар саҳифаи шабакаҳои иҷтимоӣ баҳсҳои диниро ба роҳ монд. аз ҷангҷӯёни гурӯҳи тундрави давлати исломӣ ё доиш ба таври ошкоро пуштибонӣ карда дар саҳифааш навори ин гурӯҳи тундравро низ бознашр мекард. мансабдорони кишварҳои саросари дунё бо ишора ба сирояти коронавирус аз мардум даъват доранд ки иди милоди Исои Масеҳ ва соли навро дар хона ҷашн мегиранд. дар ҳамин ҳол оғози маъракаи гузарондани ваксинаи зидди коронавирус ба садҳо миллион сокини гӯшаҳои мухталифи олам ки зери маҳдудиятҳо ба сар мебаранд равзанаи умедро боз кардааст. рӯзҳои ахир дар бораи паҳншавии шакли нави коронавирус ки дар Британия ва Африқои ҷанубӣ ташхис шудааст ба гӯш мерасад. тибқи ин хабарҳо шакли нави коронавирус сурати бештари паҳншавӣ дорад. Якида мамолики олам баъд аз таваққуфи 2 рӯза рафтомад бо Британияро боз карданд, вале акнун тақозо мешавад ки мусофирон бо худ санаде дошта бошанд ки аз ташхис гузаштаву гирифтори коронавирус ё худ бемории COVID-19 нестанд. худоёр худоёрзода вазири собиқи нақлиёти Тоҷикистон дар ширкати АРС соҳиби вазифа шудааст. ӯ 31 август бар асоси фармони президенти Тоҷикистон бо сабаби бознишастагӣ аз вазифа барканор шуда буд. хадамоти матбуотии ширкати АРС ба радио Зудӣ гуфт, худоёрзода аз 22 октябр муовини директор оид ба нигаҳдории роҳҳо таъин гардида вобаста ба масъалаҳои техникии ширкат фаъолият мебарад. номи худоёрзода рӯзи 11 август баъди хабари қасди худкушиаш дар
дар сархатти хабарҳо қарор гирифт. соҳиби мақом шудани ӯ дар ширкати айрес дар ҳолест ки вай замони вазири нақлиёт буданаш аз кори ин ширкат мутассидии нигоҳубин ва ҷамъоварии пул дар рӯи душанбечаноқ танқид карда буд. вай аз ҷумла гуфта буд ки аз бемасъулиятии кормандони айрес дар рӯи душанбехуҷанд танбашавӣ ба вуҷуд меояд ва мошинҳо то 2 ё 3 соат дар навбат меистанд. вале баъди аз ин баъди 3 моҳ дақиқтараш дар нишасти хабарияш ӯ ба хабарнигорон аз кори ширкат ситоиш кард ва афзуд агар инро пулакӣ намешуд нигоҳдории онро дар сатҳе ки оло ҳаст наметавонистем иҷро кунем. ширкати айрес ки ҳоло мутассидии нигоҳубин ва ҷамъоварии пул дар рӯи душанбечаноқро бар уҳда дорад соли 2009 дар минтақаи офшории вирҷинияи британия сабти ном шудааст ва моликони аслии ин ширкат то ба ҳол барои ҷомеаи тоҷикистон рӯшан нест. соли ҷорӣ дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон 304 силоҳи оташфишон мусодира шудааст. дар ин бора Рустам Мирзо Муродзода сардори иттиҳоди байниидоравии таъмини амният дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон зимни ҷанбастии натиҷаҳои иқтисодӣ иҷтимоӣ баён доштааст. ба гуфтаи ин масъул силоҳи мазкур аз гурӯҳҳои муташаккили ҷиноӣ ва афроди алоҳида дарёфт гардидааст. бояд гуфт ки омори мазкур 11 моҳи имсолро дар бар мегирад. ба қавли манбаъ дар ҳамин давра беш аз 80 кило навъҳои мухталифи маводи мухаддир кашф гардида дар ҳудуди вилоят дар маҷмӯъ 541 ҷиноят сабт шудааст. лозим ба ёдоварист ки иттиҳоди таъмини амният дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон тирамоҳи соли 2018 ва баъди он ташкил шуд ки раиси ҷумҳур Эмомалии Раҳмон бо як лаҳни тунд мақомоти вилоятро танқид кард ки наметавонанд монеи ҷинояткорӣ дар минтақа шаванд. қазоқистон ба тоҷикистон 100 адад дастгоҳи нафасдиҳии сунъӣ ё худ ивел фиристодааст. ин кӯмаки башардӯстона ба тоҷикистон бо супориши президент Қосимҷомарт Тоқаев интиқол дода шуд. ба гуфтаи мақомоти қирғиз дастгоҳҳо 22 декабр бо роҳи заминӣ фиристода шуданд. як чунин ивели мобилӣ ки метавон онро дар мошинҳои ёрии таъҷилӣ низ насб кард ҳудуди $1700 нарх доштааст. дар замони пандемияи COVID-19 тоҷикистон аз 60 кишвари дунё ба маблағи беш аз $45 миллион кӯмакҳои башардӯстона дарёфт кардааст. ва бинандагони азиз тӯли як ҳафтаи ахир дар тоҷикистон дар байни сокинон ва аз ҷумла дар байни шумо корбарони озоди видео овозае пайдо шудааст ки аз оғози моҳи январ дар ин масҷидҳо дар кишвар боз мешавад ва гӯё масъулон омодагӣ доранд. афшини муқим сухангӯи кумитаи корҳои дин ва танзими расму оинҳои тоҷикистон сарусадоҳо дар ин бораро ки яъне аз 10 январ гӯё масҷидҳо корашонро аз сар мегиранд беасос номид. вай дар суҳбат бо радиои озодӣ гуфт ки намедонам ин овозаҳо аз куҷо сарчашма гирифта, зеро ниҳоди масъул яъне кумитаи дин ва ситӯди ҷумҳуриявӣ барои пешгирӣ аз паҳншавии бемории COVID-19 дар ин бора ҳеҷ тасмиме нагирифтанд. агар ин хабар воқеият медошт мо нахуст аз он огаҳӣ меёфтем, зеро бояд масҷидҳо дар минтақаро аз дубора фаъол шуданаш огоҳӣ диҳем то онҳо барои азсаргирии фаъолияташон омодагӣ бигиранд, аммо чунин тасмиме гирифта нашудааст, мегӯяд афшини муқим. хуб бинандагони азиз, бори дигар барои шумо ёдрас мекунам ки ба овозаҳо бовар накунед. ҳар хабаре агар дар ин робита буд, хабари дақиқ, хабари расмӣ, мо ҳатман барои шумо дар суҳбатҳоямон хоҳем гуфт. барои ҳамин суҳбатҳои моро пайваста тамошо кунед. дар вилояти Владимир Русия як ҷавони 28 солаи тоҷик ба 17 соли зиндони низомаш сахт маҳкум гардидааст. ин шаҳрванди Тоҷикистон ба куштори ду ҷавонзани 26 ва духтари 16 сола гунahгор дониста шуд. тибқи хулосаи додгоҳ маҳкум шуда моҳи июни соли 2019 зану духтари шиносашро аз як маркази дилхушӣ гирифта бояд ба хонаҳояшон мебурд, вале дар роҳ байни онҳо ҷанҷол мешавад. ҷавони тоҷик ин ду ҳамроҳашро ба ҷои беодам бурда ҳардуро буғӣ карда мекушад. баъдан ҷасадҳоро дар ҳамон ҷо таги хок кардааст. гуфта мешавад айбдоршаванда дар ҷараёни тафтишот ва мурофиа куштани он ду ҷабрдидаро эътироф намудааст. президенти амрико Дональд Трамп ба Эрон ҳушдор дод ки аз ҳар гуна ҳамла ба низомиён ва ё дипломатҳои амрикоӣ мустақар дар Ироқ худдорӣ кунанд. чанд рӯзи пеш сафорати амрико дар минтақаи сабзи шаҳри Бағдод мушакборон шуда буд. гурӯҳҳои ҷангҷӯи ироқӣ ки аз тарафи Эрон пуштибонӣ мешаванд бо раҳандозии ин ҳамла муттаҳам шуданд. паёми президенти амрико 23 декабр дар шабакаи Твиттер пахш шуд. пеш аз он мақомдорони амнияти амрико навъҳои посух ба ҳамлаҳои эҳтимолӣ болои манфиатҳои
амрикоӣ дар ироқро баррасӣ намуданд. мансабдорони амрикоӣ бар ин назаранд ки шояд дар арафаи аввалин солгарди куштори генерали эронӣ Қосим Сулаймонӣ эрон ва ё гурӯҳҳои ниманизомии ироқӣ бар зидди манфиятҳои амрико иқдом кунанд. ёдовар мешавам ки Сулаймонӣ 3 январи соли 2020 ҳамроҳ бо фармондеҳи як гурӯҳи ниманизомии ироқӣ дар канори фурудгоҳи байналмилалӣ бо оташи ҳавопаймои бидуни сарнишини амрико ба қатл расида буд. барои онҳое ки ҷадвали парвозҳои чартериро донистан мехоҳанд, бинандагони азиз, фардо аз Русия ба Тоҷикистон 5 ҳавопаймо мусофиронро интиқол хоҳад дод. Аз Москав 3 парвози чартерӣ амалӣ мешавад. Як парвози дигар аз Санкт-Петербург ва Қазон ба Душанбе сурат мегирад. Ба ҳамин тартиб то охири ҳамин моҳ, яъне то 31 декабр, боз 26 парвози чартерӣ боқӣ мемонад. ҳавопаймоҳои чартерии Somon Air барои интиқоли шаҳрвандони Тоҷикистон ба ватан дар шароити паста будани марзҳо ва манъ шудани парвозҳои доимӣ бо ҳамоҳангии мақомоти тоҷику рус сурат мегирад. сафири Тоҷикистон дар Русия гуфта буд, то он даме ки талабот барои сафар ба Тоҷикистон вуҷуд дорад, парвозҳои чартерӣ ташкил карда мешаванд. вале муҳоҷирони тоҷик мегӯянд, онҳо мунтазири барқарор шудани парвозҳои доимӣ ҳастанд, зеро барои билетҳои парвозҳои чартерӣ зӯрашон намерасад. хуб бинандагони азиз, то ҳамин рӯз дар бораи боз шудани марзҳо байни ду кишвар ва ҳамин гуна барқарории парвозҳои доимӣ ҳеҷ хабари расмӣ дар даст нест. дар вилояти Суғд мақомоти интизомӣ садҳо волидайнро барои бемасъулиятӣ ҷарима карданд. раёсати вазорати корҳои дохилии ин вилоят мегӯяд, дар маҷмӯъ дар 11 моҳи соли ҷорӣ нисбати беш аз 1800 падару модари ноболиғон санад тартиб доданд. ба 749 нафари онҳо огоҳӣ дода шудааст. ба қавли манбаъ, тибқи қонуни масъулияти падару модар, волидайн вазифа доранд шабона ҳузури кӯдакони то 18 соларо дар марказҳои фароғатӣ пешгирӣ кунанд. инчунин аз соати 8:00 то 6:00 рафтани фарзанди ноболиғ худро ба марказҳои бозиҳои компютерӣ ё худ хидматҳои интернетӣ манъ кунанд. бо вуҷуди ин талабот, чанд рӯзи пеш кормандони милитсия дар ҷарони як санҷиш дар марказҳои бозии компютерӣ ва бозиҳои букмекерӣ дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд 11 хонандаи мактабҳои миёна ва 21 донишҷӯро боздошт карданд. онҳо дар соатҳои шабона ва ҳамчунин рӯзона дар соатҳои дарсӣ дар ин марказҳо ба бозӣ машғул буданд. ва дар ҷои бозори ҷалҷам дар Душанбе манзилҳои баландошиёна, марказҳои савдо, меҳмонхонаву дигар биноҳои иҷтимоӣ бунёд мешавад. дар ин бора сухангӯй шаҳрдорӣ ба Азия Плюс иттилоъ додааст. вале манбаи хабаргузорӣ нагуфтааст ки бунёди иншооти нав кай ва аз кадом ҳисоб сохта мешаванд. бозори бузурги фурӯши масолеи сохтмонии ҷалҷамро, ки дар масоҳати 7 гектар ҷойгир буд, дар доираи нақшаи генералӣ дар аввали соли ҷорӣ тахриб карданд. тоҷирони бозорро ба фурӯшгоҳи Кушониён воқеъ дар қисмати шимолии Душанбе кӯчониданд. хуб, ва дар поёни суҳбат, чун ҳамеша барои шумо азизон дар бораи қурби асъори хориҷӣ маълумот медиҳам. бонки миллӣ нархи $1 имрӯз 11 сомониву 30 дирам ва 1 евроро 13 сомониву 75 дирам таъин намудааст. қурби рубли русӣ имрӯз низ тағйир накардааст. мисли ду рӯзи охир 1000 рубли русӣ 149 сомониву 50 дирам арзиш дорад. ин чанд хабари тозае буд ки хостам дар ин соат барои шумо бигӯям. хабарҳои рӯз дар барномаи хабарӣ пешниҳоди шумо мешавад. моро пайгирӣ кунед. рӯзи хуб дошта бошед ва ташаккур барои ҳамроҳӣ.